ҳамада салому алайкум бародари азиз, як бор дига хуш омадед ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 12 мошини фурӯшӣ аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинҳои беҳтарин, нархҳои дастрас. Боварӣ дорам бародар, ту мошини дилхоҳ тайдори мошинҳо меёвӣ. Навора то охира тамошо кун, дастгирии моро фаромӯш накун, як дона лайка зер кун. Ва мо гапа бисёр намекунем. Шахсоне ки мошини фурӯшӣ замин, хона доранд ва мехоҳанд ки дар шабакаи мо ба реклама гузоранд, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. Ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон, фикронтон дар комментария нависем ва мо бошад мегзарем дар қисми эълонҳои имрӯза. Курс имрӯза бошад 1000 рубл 155 сомони тоҷикӣ. Навора сар мекунем дӯстон, рафтем. Якум мошини фурӯшии мо ҳаст ВАЗ 2112 соли барориш 2007, кузуфи хэтчбек, ранг боша сиёҳ, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега, соҳибаш задагӣ пусидагӣ варид надорад, салон кожа, 4 дискаи 17, мотор ходовой, коробка 100%, ҳуҷҷат ҳам дорад, фавран фурӯхта мешавад. Чӣ хеле ки дар раст мебинем бародаро, мошин ҳолаташ беҳтарина, қомати мошин ростай. Нархи мошина боша гуфтаисай бародаро 22000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 141000 рубл. харидори аниқ боша савдо мешавад. Мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед. маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ BMW 3 сери S соли барориш 1992, кузуфи седан, ранг боша сафед, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин гуфтаи состояниш нормальнияй, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе. нархи мошина боша гуфтаисай 9300 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 59000 рубл. мошин гуфта алишам мешавад, арзонам мешавад. барои маълумоти бештар дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. сеюм мошини фурӯшии мо ҳаст Toyota Mark D соли барориш 1999, кузуфи седан, ранг боша сафед, мотор D, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка автомат. мошин гуфтай тенҷи бадай, тарировка 10 моҳ дора, ҳуҷҷатош ҳам 10 моҳи дига ҳастай, срочна фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Ваҳдат бародаро. нақша боша мека 27000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 173000 рубл. харидори конкретна боша гуфтай арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чӣ хеле ки дар раст мебинед мошини тенҷай, марҳамат занг занед. чорум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F соли барориш 1995, кузуфи хэтчбек, ранг боша сиёҳ, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин гуфтай мотораш навай, ходовой нав, акклиматор нав, мондагим камбудиш гуфтай таги дари қафо камтарак, парокаш кафидагай. дигар мошин ҳама ҷо 100% камбудӣ надорад, ҳамиқа камбудӣ дорад. чӣ хеле ки дар раст мебинед маълумаи дӯстон, мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Қаводиён. нақша боша гуфтаисай 17000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 109000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. марҳамат шахсони мошинхар барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ҳаст Nissan Altima соли барориш 2007, кузуфи седан, ранг боша мокри асфалт, мотор 2.5, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка автомат. техосмотр 1 сола ҳаста гуфтай дора, мотор вагонай, старт стоп, коробка вагонай, акклиматор нав, маслаи мотор навай гуфтай фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе. нақша боша мега 68000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 436000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад. марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. шашум мошини фурӯшӣ ҳаст Daewoo Nexika соли барориш 1996, кузуфи седан, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мегӯяд 5 моҳи дига ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад гуфтай. қарор дора мошини мо дар ноҳияи Фархор
нархша боша мега 9500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 61000 рубл. мошина ҳолатша дидин дӯстон чӣ хеле ки дар раст маълумай ва дар ин нархе ки мондагиаша фикр мекунем ки арзанда. марҳамат занг занед, маълумоти бештара хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳаст Daewoo Lanos соли барориш 1997 кузови хетчбек, ранг боша серебристи, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати техникӣ қарор дора гуфтай документош то соли 2022 моҳи апрела ҳастай фавран фурӯхта мешавад. камбудӣ нест. қарор дора мошин дар ноҳияи фархор. нақша боша гуфтесай 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 77000 рубл. мошин арзон мешавад. харидори аниқ боша гуфтай алишам мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, вариантҳои худона пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Vectra A соли барориш 1991 кузови седан, мотор 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка механика. мошина гуфтад документош пуд шидагӣ, солонаш мотор нав ремонт кардагӣ. хулас находуяи мошин нормални состоянӣ, фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дӯстон. нақша боша гуфтесай 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 77000 рубл. чӣ хеле ки дар расм мебинед ҳолати мошина хубай дӯстон. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстони азиз ногуфта намонем ки шахсоне ки мошини фурӯши замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. наҳум мошини фурӯшӣ ҳаст Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1994 кузови седан, ранг боша сабз, мотор D сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. 6 моҳи дига ҳуҷҷат дора. фавран фурӯхта мешавад. чӣ хеле ки дар раст мебинед ҳолати мошина дӯстон. мошин қоматаш ростай. қарор дора мошини мо дар шаҳри ҳисор бародарон. нархша боша гуфтесай 30000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 192000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ҳаст Daewoo Nexika соли барориш 1997 кузови седан, ранг боша сафед, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газу бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дора гуфтай фавран фурӯхта мешавад. сум дар курай. қарор дора мошини мо дар шаҳри хуҷанд бародарон. нақша боша гуфтестай 18000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 115000 рубл. бо харидори аниқ боша гуфтай муомила дора, савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 11 мошини фурӯшӣ ҳаст Daewoo Nexika соли барориш 1996 кузови седан, ранг боша сафед, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора. мега 4 балони нав дора, хадавои нав, шумка, губка, чехол нав. фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар ноҳияи кони бодом дӯстон. нархша боша мега 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 173000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мешавад. илтимос шахсои гуфта харидори аниқ занг занед, беҳуда занг назанед. марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. 12 мошини фурӯшӣ мо ҳаст бародару Daewoo Lacetti соли барориш 2008 кузови седан, ранг боша сафед, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. мега документош то моҳи майи 2022 ҳастай. мотор коробка 100%, краскаш навай, фавран фурӯхта мешавад гуфтай. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. шумо метавонед маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумояд дӯстон. нархи мошина боша гуфтесай 30000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 192000 рубл. қарор дора мошини мо дар шаҳри душанбе. марҳамат занг занед, маълумоти пурра ва аниқа ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ва бародари азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. Раҳмат, ки моро тамошо кардем, то охира навори моро дастгирӣ кардем. Миннатдорем дӯстон. Мо се рӯз пас эълонҳои навбанои мошинои фурӯшӣ дорем. Моро дастгирӣ кунем. То навори оянда худони эҳтиёт кунем. Худованд нигаҳбони ҳар яке мо бо шумо.